салом ба ҳамаи шумо хамдиёрони азиз. дар рӯи экрани шумо бозии GTA San Andreas мебошад ва шумо дар канали Гурибча Нақшакаш мебошед. дӯстони азиз, Карла гаражаш ба дист даромадааст ва Карл диздоя ҷазо додааст. чӯ ба гаражи ман дизӣ мекунӣ, чӯ инҷа омадӣ гуфта ҳамаша зада киштааст. дӯстони азиз, дӯстон албатта ки диздоя ана ҳамин хел карда ҷазо додан дар кор, на фақат дар бозӣ, балки дар хаёт ҳам. дӯстон, ҳозир мо ана ҳамин дизокати разобратса мекунем, баъд следующий миссияя оғоз медиҳем. Погнали, короче, дӯстони азиз, миссияя сар мекунем. чунг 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 чунг. мақсад дӯстон супориш иҷро кардан ко супориш яъне ки миссия хладнокровни убийца гуфтаги миссия будаст. дӯстони азиз, мо ҳозир ана ҳамин миссияи хладнокровни убийца иҷро мекунем. дӯстон, як чиз нагуфта намонад, агар ҳамин бозиҳо ба шумо маҳл бошад, агар ҳамин бозиҳо шумо ҳам бозӣ кунеду ва мухлиси ҳамин бозӣ бошед, албатта ки ба канали мо обуна шуда лайка фаромӯш насозед. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. дӯстон, раҳмат ба касоне ки моро пардешка карданд, пардешка карда ҳама тарафа бо дастгириашон вабше канда накардестиянд. ҳамаашон ба раҳмати калон мегӯям ва ман боз як чиза хоҳиш дорам. дӯстон, гапҳои қабеҳ назанед ба комментария. афсус ки ман ба шумо ҷавоб намедиҳам ба гапҳои қабехи шумо. агар ки дар кор бошад, ягон кӯмак лозим бошад, нависед, ман ёрдам доданам мумкин. аммо ягон гапҳои ганда нависед, агар ман эътибор назарам ба намегирам. чунки дӯстони азиз, дарахти мевадор ба ҳама санг мехӯрад. ана ҳамҷада дӯстони азиз, мо видео як рӯзги кӯтоҳ кардем ва уже ба ҷое ки омадан дар кор буд, уже мо расида омадем. ва ин дитта охрана мегӯяд ки короче гап мебахшед, мо шуморо ба иҷо намегузорем, чунки ин тамихел гуфт ва мо меравем ба боли бом мебарем. дӯстон, тамошо карда меистем ва фаромӯш намекунем ки подписка кардан лайк, подписатсия, яъне ки обуна шудан. канали мо ин канали нав мебошад. дӯстони аз ҳамин сабаб видеошам кам ва подписчикош ҳоли 1000 то наштагия. мо ҳоли дӯстони аз ҳама каса ба пеш миллион мешавем. дӯстон, албатта ки як чиз ногуфта намонад, ман ҳоли ёш ҳастам. дӯстони азиз, ҳоли майдак ҳастам. аз ҳамин сабаб хело бозиҳоро дӯст медорам ва ҳамсинфои ман бошад, агар дӯстои ман ҳамсолои ман бошад, марҳамат бозиро тамошо кунанд. фақат даври ёшигаринда бозӣ карда гирифтан дар кор ва калон шавем, агар иншоаллоҳ аз пайи оилаю фарзанду бачашда мегардем. дӯстон, фақат вақт дагишанда бозӣ карда гирифтан дар кор. раҳмат ба касоне ки мара тоғри мефаҳманд ва подписка мекунанд. дӯстони азиз, хеле ки мебинем, мо уже инҷа омадем. инҷанда лишни ягонта проблема нест. фақат инҷанда ҷиззи гуфтага одам набудааст ва мо маҷбур месозем. ана ҳамин бачаро ҷиззи дагуҷо гуфта маҷбур месозем ва гуфтанаш дар кор мобо. серавно ин бача мо ҷиззи ягуҷон даданаша нагуфсос. ана ҳамин духтарака мепирсем, давай. чӣ хел нағз духтарак сразу соглас нашед, дӯстони азиз, ва мо ба ҷиззи ягуҷон даданаша нишон дод. ва чӣ хел ки мебинем, инҷа да инҳо духтарак бозӣ кардестиянд ва мо ана ҳаминҷа омада ҳамин ҷиззия телефонаша диздида бирафтана мо дар кор. ана ҳамин бача ҷиззи мебошад. дӯстони азиз, ана ҳамин бача телефонаша диздида гирифтан дар кор. дӯстон, бозии GTA San Andreas мухлисош бошад, агар илтимос лайк азер кунед ва ба канал обуна шавед. ягон кас ба зиён нарасондеастем. дӯстони азиз, просто ҳамин як рӯзги ёшигарӣ карда видео сохтаастем ҳамин бозиҳоро. агар можбит калон шавем, ин кора мепартоям. дӯстони азиз, пока ёш ҳастем, мо бозӣ кардан мегирем. ва чӣ хеле ки мебинем, ҷиззи ва якта дӯсташ гирехта рафт. дӯстони азиз, ақафояш ба лимузин савор шуда тез рафта ҷиззиро дастгир мекунем. лимузин ин очин хароши вибр, чунки раҳат доштан ба серьёзни мошинаи нағз мебошад. дӯстони азиз, ман дар ҷараёни бозӣ беноҳоят бисёр мегӯям дӯстони азиз гуфта, чунки шумо дӯстони азизи ман мебошед. дӯстони азиз, давай давай ҷиззи, ана ҳаминҷа бесто ҷиззи, ман туро уже дастгир кардам. ҷиззи, инҷа биё, инҷа биё, ман ҳозир дӯсти туро якум калаша мезанам. инҷа фароте ҷиззи, ту чӣ найрам кардисти ахмоқ. ҷиззи,
Jizi mara mekishte bud va politsiya ro уже telefon kada jiq zadasин Jizi уже politsiya rasta omad. Да инҷа вазъият бениҳоят слишком серёзный мештаги буд. Полиция уже мара арестоват мекардаги буд, яъне ки қавава мепартофтаги буд. Афсуски вузи гуфтаги одам телефон карда политсияҳояд ҷобаҷо карда ва ба карта шоти ман, яъне ки Карл $12,000 пул гузаронда шуд. ва ба ҳамин видео имрӯза ба охир расид. дӯстони азиз, хайр саломат бошед. Як чиз нагуфта намонад, вузи ин дига одамай, дӯстони азиз, дизи ин дига одамай. Касе ки бозиро бозӣ мекунад мефаҳмад.